дӯстони азиз, субҳхайр, салом ба ҳама. Хуш омадед ба канали мо. Ман имрӯз обеда каме макарон тайёр кардам. Ҷо обашо андохтам мондам ва хостам ки макаронро тайёр кунам, баъд як бор плитаи шта тоза кунем. Ва инҷода ман имрӯз зодрӯзи шавҳарам ҳастанд ва ман вай кардистам тайёри мантуда. Шавҳарам мантуя нағз мебинанд, барои ман гуфтам ки манту мекунем. Инҷа пиёз тоза карда мондам, гӯшт този ҳамаша шита майда реза мекунем. Рост дига беҳад ғамам гирифта барои оне ки пиёза майда кардан дар кор дига ҳеҷ чиз не, масалан манту кардан осон, ҳечи душворӣ надорам. Пиёзашта ҳозир гуфтистам, ҳозир тоза кардам шудам, хеле гиря карда шиштам ва ҳозир майда кардандам ҳам хел ба фикрам гиря карда мешинам. дӯстони азиз, ман инҷо гӯштамро хел майда реза кардам, пиёзоям майда карда будам ки шавҳарам омаданд ва ҳам сиёвуш инҷа қӣ кардак, сиёвушта обед додаму ва инҷо шавҳарам як гала бо бодарингу редиска инаш чака ва инҷа бинем хел гашничу, шавелу, чеснокам хеле чизо гирифтиян. Ҳозир ҳамаша мешум хушрӯ тоза карда мемонам. Рости гап гуфтанд ки барои ден раҷдени чӣ гирам, ман гуфтам ай ҳама хубаш, ҳозир ҳамин кабутӣ ҳамаша бегоҳи рӯз да ҳам акрошка мекунам, ҳам хеле реза мекунам, калон калон мемонам. Боварӣ дорам ки мехӯранд одамо. Анам хел бодринг катием. Бодринга бинем чӣ хел майдача чанд смешта бошад. Бодринг ва редиска тагашта ҳозир мо макарон аллакай тайёр шуд. Ай ҷӯш. Ва инҷода бо барои ман вай овардиям клубника рехтаи ҳамаш дорим пакетда. Кай клубника арзон мешад, кило байхарем. Атоам хелам бай контейнерчаҳода мегирам 5 сомай, 10 сомай, вай дафъа 8 сомон оварда буданд ҳамин контейнерчаҳоя. Хуб ман ҳозир кабутиҳои тез камтар шта монум барои макарон кати хӯрдан ва мондагиша баъд шта тайёр карда мемонам. дӯстони азиз, ман дастархон партофтам, хӯрока тайёр кардам. Ҳеҷ не ки шавҳарам биён. Кабутӣ пабутӣ манам чеснок. Неҳастин дӯстони азиз, як хел одамое ҳастанд ки чеснока ман инҷаша нағз мебинанд, хӯрдана инҷаша мегӯянд ки не инҷаша алафай, лекин ман инҷаша нағз мебинам, хӯрдана инҷаша не оқа. Ҳама ҷоша мехӯрам, не ки бо инҷаша бисёртар нағз мебинам. Анам хел кабутӣ, чака, ҳаминаш кати таги чака монда буд, тагаша об кардам ва ҳозир чаки свежа бо ина шта айсар чаки свежа дар ин холӣ мекунам бодарингу, помидор, зверобой. Уже дига ҳеҷ кас зверобояв намехӯрад, кабутиам мехӯранд, зверобоя ҳеҷ не ки хӯранд. Ва ина бинед аллакай ва клубникаҳо инҷошон аллакай уже безеб шудастанд, барои ҳамин дига килобай гирифтанд дар кор. Хеле ин шанбе бозор равем, агар иншалло насиб килобай мегирем дафи дига. Янами хел касе обед кардиста бошад, ҳама дар иштиҳои соф. Сиёвуша ман хобондам, баъд аниқтараш гуфтам шаки рав болои дивана да хоб рав. Хайрат ки мерад, ҳама хел мультик тамошо карда хобуш мебарад. Баъд ман ба ҳазур ман ин пиёзои мондагия майда мекунам, тамом гӯем, баъд звола мегирем. ҳоли соат 1 гузашта, баъд ба ҳазур дига корҳои майда майда хушрӯ мекунем. Рости гап намедонам амқа пиёз баст бошад ё ки камай. хаёзи гӯшт мурч ҳама чиша алдараш мекунам, мемонам камтар хел соч нешавад, барои ки аллакай са ду шудай ва мехезаму звола мегирам. Агар кам бошад бо я 3 донаи дигаш мондагӣ ва ёям майда карда мемонам. ва балкон ман либосои ҳамаша офтоб кардам, шуштум. инҷа шавҳари ман уборка кардистанд, мошиншона палисос кардистанд, чико кардистанд гӯем палисоса буроварданд. ай ҳамсоя шланг нагирифтин да инҷа монен.
دوستان عزیز من منتوها نیز تیار شدن. 2 طبق گرفتم میبریم که طبقه ای خدای من. دستم شکست. Ay salat seviştim. Ay budur koydum. Anneşne şimdi de o. 모잉, 모잉. $1 모지 마. 아니 뭐가 카메라. 그래 그만 나면. رفتم. من دوستان عزیز ماماش پهلوه پخته آوردیم. ببینید چه پهلوه خوشرو. تو چی نمی‌دی سیاوش؟ همه مهمونو رفت ما شدیم من اینجا نیستم. من سیاوش ببینن. سیاوش میگه تمام سیومکه کنه. گپ زن آخه. گپ زن. Çormazım onlar asil. Bunu bilen. İşte kampot. Rezim ta. Bio. من دوستانی عزیز دین رجدینیم گذشت. تمام. سیو. چی تیم تو دقیقه و سیاوش بینن نمیده. ای کوچه ما نو مهمونوی گسیل کردیم. خود چی تیم تا ای همین؟ گیر. پیاده رفتیم تا نمیره با گشتیم اومدیم گسیل کردیم مهمونوی گویم سیاوش بینیم میگوی گشنگی یخ کرده باشد. همین که دوستان عزیز ولاگ با آخر رسونیم. از ما خیلی دسترخوان جمع میکنم همه جای جمع میکنیم. ساعت 9:30 شده. خیر تا دیدار آینده در پناه خدا باشین. خیر گو سیاوش. خیر